ассалому алайкум дӯстони азизу гиромӣ, умедворам хонаободу тансиҳат бошед. бигзор ҳар як бандаи муъмину мусулмон хушбахт бошад. дирӯз хуштоманам як деги калонтар харидмак, ки мин баъд хонаи ҳамсоя барои дег наравам, ки ягон меҳмон биёяд. деги тоҷикӣ деги беҳад хуб метавад. имрӯз як санҷида ош кардем. оши кардагим ба чени дили хуштоманам наомад. гуфт ки ма ошпаз набудаям. хай шумо дӯстон бибинен, баҳо бутен ки дар видео оши ма хушрӯ омада ё не. ҳатман лайк монен, дар комментарӣ бинависен ва обуна шудана фаромӯш накунем. саломат бошену зинда бошену ҳама вақт худоҷон ба тамоми орзу ҳавасҳоу муродатон бирасонатонад. хай то видеоҳои навбатӣ дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозем.